мегузарем ба шарҳи пурраи хабарҳо. Давоми ҳафта милитсияи шаҳри Хуҷанд ба ошкорсозии ду ҳолати нашаҷалобӣ комёб гардид. Аз сокини ноҳияи Мастҷо Муҳиддин Аминов 1 килограмму 74 грамм афён ва 940 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва аз истиқоматкунандаи шаҳри Исфара Парвиз Дархонов 8 килои 690 грамм мухаддароти намуди бангдона мусодира шудааст. муборизаи устувор бар зидди гардиши ғайриқонунӣ маводи мухаддир ба кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд имкон дод ду ҳолати ба муомилот баровардани воситаи нашадорро ошкор ва ба фаъолияти ҷиноятии нашаҷалобон нуқта гузоранд. Дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Палдораки ноҳияи Мастҷо сокини ҳамин ҷамоат Аминов Муҳиддин Рузиевич соли таваллудаш 1974 боздошт ва аз ӯ дар маҷмӯъ 2 килои 14 грамм воситаи нашадор мусодира шудааст, ки аз он 1 килограмму 74 граммашро мухаддароти намуди афён ва 940 граммашро воситаи нашадори намуди ҳашиш ташкил медиҳад. ба хариду фурӯши воситаи нашадор даст задани гумонбаршуда Муҳиддин Аминов дар ҳолест, ки бо ҳамин ҷурм ду маротиба суд шудааст. ман пештар ду маротиба ба ҳамин статья суд шудаям. ин дафъам хостам кор кунам, даст бифуромдам. ҳамин кирдори шумо дуруст будааст? Не, дуруст нест. дигарро ба чӣ тавсия медиҳед? ҳамин кор накунам. кирдори ҷиноятӣ, яъне ба муомилот баровардани воситаи нашадор ҳарчанд пинҳонӣ сурат гирифтааст, аммо ҳама ҳаракатҳои гумонбаршуда зери назорати оперативии милитсия қарор дошт, ки барои ошкор шудани ҷиноят ба муқобили саломатии аҳолӣ мусоидат намуд. ҳамчунин боз як амалиёти бобарор, ки давоми доҳаи дуюми моҳи август милитсияи Хуҷанд дар ҳудуди шаҳри Исфара гузаронид, ба мусодираи 8 килои 690 грамм мухаддароти намуди бангдона мусоидат кардааст. дар ҷинояти мазкур шаҳрванд Дархонов Парвиз Таҳсинович соли таваллудаш 1987 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи шаҳри Исфара гумонбар дониста мешавад. Парвиз Дархонов низ дар майдони нашаҷалобӣ шахси тасодуфӣ набуда, қаблан дар Федератсияи Россия бо ҳамин ҷурм ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст. айни ҳол тибқи талаботҳои моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ аз рӯи ҳарду ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст ва гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар баробари баҳои ҳуқуқӣ додан ба кирдори гумонбарон тафтишоти пешакиро зарур аст бо ҷалби ваколатдорони оперативӣ барои муайян кардани ҳаммаслакон ва иштирокчиёни дигари ҳодиса чорабиниҳои иловагии оперативӣ тафтишотӣ гузаронад.